Салому алайкум, ана бинандагони беҳад азизу гиромӣ. Мо имрӯз дар больницаи Қараболо, дар шӯъбаи Нурафзо гаштем. Касалӣ овардагем. Ана касалӣ ай соати 9, ай соати 9:30 саҳар мо ба пеши ҳиндӣ омадем. Ай унҷа роҳимон карданд, ки МРТ холӣ намешава, рафта МРТ контраст низ куне, контрастдор куне. Контрастдор набудай. Инаи касалимон, касалимон. Соати 9:30 ина дадриамиз кори хунукӣ, таи боронда хоб. Контраст нест, меган, Душанбеда нест, специалист нест контраста гузаронданда. Ҳиндиёи бечора ҳайрон мондиянд, ки чихе контраст нест, чихе шумо 3 сол ин касалиро ба ин аҳвол овардаем, шумо ирӯз омадаен, мегӯем, ки бо контраст нест. Ина аҳволи ма, ина аҳвол ки Министерство здравоохранения занг зада гуфтаистаишона, ки кори ҳамин, мисол, бемора ёрдам куне, мисол, корша буд куне. Аҳволи ҳамин апа ҳами хела мефаҳманд, ки бепула. Ё мегӯянд, ки контраст надорем, ё мегӯянд, специалист надорем. Ина иҷа ба иҷа, иҷа ба иҷа роҳи муқаддеста набоша. Мо гуфтем, ки бепул не, анде мо пулша метиюма, метиюм, бигирам кунан. Ина 3 соат шид, 3:30 соат шид, дар Қараболо истодаем, ки кай навбати мо меғалта, мо МРТмона кунем ва барем. Бо кай мешава, номаълум, кай мекуна, номаълум. Касалӣ овора. Касалиам овора. Шофёрои скорый овора. Ай саҳар қатимон гаштиян бечораҳо. Истиқлол намонд, диагностика намонд, омадем Нурафзо. Асри 21 да нест контраст, специалистошон имрӯз набудиянд, ба пагара мондан. Бо и касалиро ки мо мегирем, мегардем, ина иҷо омадем. Хай, ку гуфтам, 50 фоиза скидка мекунем. Аку скидка кардана, ба ҳар ҳол бо хеле ждать мекунем. Намедонем, хай, Аллоҳ худоша. На самом деле ами контраст набошад, тоҷами Душанбеда ё ки намехоҳанд кардан, ё ки специалист надоранд. Ҳамун доктори ҳиндӣ ба забони тоҷикӣ занг зад, фаҳмонда шуна, ки дута не, ҳамин як бор кадан дар кора. Мега, вай дар Ҳиндустон мекунанд, вале дар Тоҷикистон намекунанд.